ва чин кушода карда мешавад. Барои патентгирӣ дар вақти отпечатки споридан ва барои ин чиз чӣ кор кардан дар кор. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам, ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастем. Як мавзӯи нав баҳри шумо пешкаш мегардонем дар бораи парвозҳо. Аввалан омади иди Рамазона барои ҳаматон муборакбод мегӯм. Худованд кунад, ки баракати ҳамаи мо шуморо зиёда гардонад. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, ягон нафари шумо бихоҳед донистан барои худтона, ки аз Россия запрет доред ё ин ки не. Худтон дар куҷое бошед фарқ надорад. Номери WhatsApp ки мебарояд бинависонед, проверкаи запретҳо мекунад. Миёни ду шаҳри Тоҷикистону Чин хатсайри нави мустақим боз карда мешавад. Парвозҳоро ширкати чинӣ ҳар ҳафта рӯзҳои сешанбе анҷом хоҳад дод. Давомнокии ин парвозҳо ҳамагӣ 2 соату 40 дақиқаро ташкил медиҳад. Яъне ки парвозҳои мустақим миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Чин кушода карда мешавад. Ба иттилооти манбаъ, ширкати ҳавопаймоии чинӣ дар масири Қошғар-Хуҷанд, Қошғар-хатсайри нав боз мекунад. Меафзоянд, нахустин парвоз дар ин самт аз 15 апрел шурӯъ мешавад ва ширкат тасмим гирифтааст минбаъд ҳар ҳафта рӯзҳои сешанбе парвоз дар хатсайри Қошғар-Хуҷанд, Қошғарро анҷом диҳад. Давомнокии парвоз хеле ки мо гуфтем 2 соату 40 дақиқа мебошад ва ин парвозҳое ки аз 15 апрел роҳандозӣ карда мешаванд миёни як шаҳри Чин мебошад, яъне ки Хуҷанд ва Қошғар ва обратно боз аз Қошғар ба шаҳри Хуҷанд парвоз карда мешавад. Зикр гардид, ки хатсайри нав дар доираи ҳамкории мутақобили судманди мақомоти авиатсионии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Мардумии Чин ифтитоҳ карда мешавад. Гуфта мешавад, ки моҳи апрели соли 2020 робитаи ҳавоӣ миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Чин манъ карда шуда буд. Аммо сар аз моҳи июни соли 2022 парвозҳои мустақим миёни Тоҷикистон ва Чин дубора роҳандозӣ шуданд ва айни ҳол аз шаҳри Хуҷанд ба як шаҳри Чин низ боз парвозҳо роҳандозӣ карданд. Ин бод як информатсияе ки дар бораи парвозҳо миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Мардумии Чин буд. Хостем ба маълумоти шумо бирасонем ва комментарияҳои шуморо камтар хонда ва саволҳо ҷавоб мегардонем. Ягон нафари шумо бихоҳед границаи Қазоқистон биред, агар номтон дар чорни спискарам бошад, ҳамин одамо шуморо граница гузаронда метавонанд. Номерошон мебарояд обязательно аз номи ма занг бизанед. Қурбоналӣ нависонда. Салом ака. Картаи маро барои бедокумент будан маҳкам карданд. Дар карта сум ҳаст. Чӣ хел сумро восстановид кардан метавонем? Ман дар списка ҳастам. ҳуҷҷатҳои худтона 100% ки карден, баъд мерен ба МВД Русия аввал муроҷиат мекунед, ки шумо документотона 100% карден ва баъд МВД банка дабро метиҳад, ки картаи шуморо кушода кунанд ё ки сумои шуморо битиҳанд. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон. Ман 7 моҳ пеш граница рафтам. Омадам документ накардам. Ман метавонам граница нарафта сахр ва мигратсиони нав мекунанд метиҳанд. Сахр ва яъне ки барои мигратсиони картаро нав карда патент гирифтанӣ бошед, агар не. Шумо вақте ки мигратсиони картатон муҳлат дорад, баъд метавонед бе гузаштани граница ҳозир дар ин ҳолат биред патент бигиред. Мигратсиони карта ки муҳлат надошта бошад ва бе ин чиз бошед, хубаш граница бигзаред бародар. Як нафари дигар нависондай: салом ака. Ман тамоман документ, яъне патент надорам. 1 сол мешавад. Ягон штраф надорам. Метавонам бе проблема буром аз аэропорт биём Тоҷикистон. Пешакӣ раҳмат. Яъне ки 1 сол шида ту патент надорӣ, ин ҳами худаш нарушенӣ ба ҳисоб меравад. Ягон штраф надорам мегӯй, ин гапат хатоа, ин гапа гап назан. Бе патент бидан худаш метавонад ки тра депортатсия кунанд барои ҳамин чиз. Суҳроб Халилзода нависондаед: салом акаи Сорбон. Аз шумо хоҳиш мекунам ба саволи ман ҷавоб диҳед. 2016 ному фамилия Алиш кардам. То ҳол патент накардам. Тоҷикистон рафта меомадам. 3 рӯз пеш ФМС рафта супоридам барои патентгирӣ. Дар вақти отпечатки споридан ному фамилияи пешинам биромад. Вайҳо ним соати дигар тафтиш карданд. Ҷавоб доданд:
гузашта экзамин анализ супоридам. Хавотирам ба ман чӣ мешида бошад? Вале пеш аз патент супорӣ ҳуҷҷатҳоямро тафтиш кардам, ягон запрет нест. Аз шумо хоҳиш мекунам маълумот дошта бошед, дар видеои оянда ҷавоб диҳед. Ному фамилия иваз кардан худаш проблемае, худаш мушкилие. Яъне запрет дар номи пештарак мондагиам ва ту фарқ надорад 10 сол пешам ки ному фамилия алиш карда вориди Россия шидагӣ бошӣ, и ғайриқонунӣ ворид шидан ба ҳудуди Федератсияи Русия ба ҳисоб меравад. Давлатов нависондай: акай Сормон салом, мара видварения кардан, срокам додан, неки набромадам, ба ҷо шида кор кардесам. Ба қапан чӣ мешавад? Вақте ки меқапанад ҳамун сроке ки тра запрет кардагиам, видварени кардагиам, метавонам ки зиёдаш бикунам. Барои ҳамин қонунро риоя кунед ҳама вақт. Самандар нависондай: акай Сормон, ҳамин праваи тоҷикӣ қатӣ дар Россия гашта, чӣ хел алиш кунем правара? Правара мерен мақсад ҳозир ба ҷойҳое ки коркунои милитсия, шуъбаҳои милитсия ки дар районҳои худтон ҷойгир ҳастад, ба ҳамҷо муроҷиат мекунед ва барои ин чиз чӣ кор кардан дар кор, чӣ ҳуҷҷат ҷамъоварӣ кардан дар кор, ҳамаша барои шумо мефаҳмонам. Агар муҳлати апрела дар назар дошта бошӣ худат. Як нафари дигар нависондай: ака ҳамин гости омадагӣ Россияро то чанд бор меша прописка карда? Як бор. Гости 3 моҳа муҳлат дорад ки дар Россия бисад. Ҳамон. Саидмуродов нависондай: я 3 сол шид запрет дорам, не ки дар ватан проблема дорам, хона надорам, бирам намешава ягон илоҷ қатӣ бестам. Не, и ягон илоҷ надорад. Зиндаву сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.